муроҷиат мекунам ба Исмоили Маҳмадзоҳир. Яъне ҳамин кор кардагиян, чӣ кардагиян ки баъди ҳама хел ҳамин 3 этажа 6та мефуром. 6та мефуром. дӯстони азиз, нафароне ки наметавонем гузаронда, хоҳиш мекунем лайк бигузоред ва ҳамира ба дигар инсонҳо равона кунед. Дар ҳамҷа шумо сабаб мешавед, дар ҳамин хайр шумо ҳам хуш мешавед. ҳамватанони азиз, имрӯз дар назди як оилае ҳастем ки ҳам мард маъюб аст, ҳам зан. Ду фарзандак дорад, дар ҳаминҷа бигем квартира мешинанд, бехонаву бедард, дар як шароити хеле душвор қарор доранд. биёед аввал як бор аз ҳоли ин хонадон бохабар мешавем, боз суҳбатро давом медиҳем. бубини гар шикаста дасту поe, ту шукри сиҳати дасту по кун. ба қадри ин неъматҳое ки худованд барои мову шумо додааст, ин саломатӣ бояд расид. беҳтарин неъмат ин неъмат саломатӣ аст. вақте ки аз по пар задӣ, вой бар ҳолмон, чӣ қадар ҳолмон мушкил мешавад. биёем дӯстони азиз, аз сояи дарбари чунин бародарон гардем. салому алайкум ака. Салому алайкум. чӣ мушкилот аст? чӣ беморӣ аст ки ҳар дад якбора маъюб? ман маъюбӣ баъди ҳамин 13-14 солагӣ дарда гирифтор шудам. оҳиста айпо задам. дигар роҳ гашта наметавонам. ҳаракат дорад? почаҳо ҳаракат дора, ҳаракат ягар хеста намешавад. қувват надора почаҳо. чанд сол шуд ки фақат раҳ гашта наметавонед? як 6 сол шида. 6 сол шид ки раҳ намегардам. аввало мегаштаму вазбин буд гаштана. апай азиз мо чӣ гаштагӣ аст? ино ҳамин 7 моҳа таваллуд шудагиян, ҳамин миёну кор кардагиян, чӣ кардагиян ки баъди ҳама хел маъюб шудагиян. соҳиби ду фарзанден? соҳиби ду фарзанд, як писару як духтар дорам. ҳозир хона ҳам ҷои истиқомат? хона ҳамин мушкилии мо ҳамин асосан хонае ки ҳамин як хона бошад, дар якум ошёна бошад. оли мо дар сеюм ошёнаем, квартирани бисёр вазбинаем ода. вақте раҳ гашта наметавонед, шумо оилатон бечора раҳ гашта дидем, бисёр мушкил буд. чӣ хел фаромадану баромад? ман ҳамин 3 этажа 6та мефуром. 6та мефуром бо ҳамин мақсад то бегониро ягон одама зора мекунам, баромадан вообще наметавонам худам. ягон каса гап мезанам ки хай илтимос мара бироре хонада. хай тӯли 9 сол шид. одамо ҳам мақсад кор доранд, зиндагӣ доранд, ҳар рӯз наметавонам бироварда. ман барои ҳамин як хоҳиш дорам ҳамин соҳибкорои мамлакат ки я дастгирӣ кунанд, моро мо соҳиби хона шавем. ҳамин биромадану фуромадани ман осон шавад. иншоалло ки бо дар ҳақшон дуо мекунем. муроҷиат мекунам ба Исмоили Маҳмадзоҳир ки моро дастгирӣ кунанду мо соҳиби хона шавем. саломат бошед. мо аз шаҳри ваҳдат ба шаҳри турсунзода омадагӣ ҳастем. хеле роҳи дуроз, бисёр бовар кунед, дарднок аст, ранҷ аст, азоб аст. дар як оила ҳам шавҳар бемор, ҳам ҳамсар бемор, маъюб. ҳамсараш бечора як пош лангида раҳ мегардаду худи бародар умуман раҳ гашта наметавонад. бародарои азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, дар ин моҳи мубораки рамазон биёем сарҷамона мешавем, ин бародарро дастгирӣ мекунем. як кулбаям ки бошад барош гирифта метиҳем. умед дорам мардуми тоҷики мо дар ин хеле корҳо хеле пешсаф ҳастанд, дастгирӣ мекунанд. 1 сӯмӣ аст, 10 сӯмӣ аст, ҳар қадар чен қуввату тавоноиш. нафароне ки метавонед закотона битен, ина ин хел оилаҳода. ба ана ҳамун закоти мо ва шумо инаи бародарон муҳтоҷанд. биёед сар ҷамона мешавем, соҳибкорои муҳтарам, илтимосу хоҳиш мекунем дар паҳлӯи ин бародарон, ин модарои худмон бошем. аз оне ки аксарият рафта дар дигар ҷойҳо рафта хайрҳои зиёд кардестанд, хайр аст, хайр дар ҳама ҷо хайр аст. лекин аввалан тибқи ҳадисам аз хонат шурӯъ мекунӣ, ай ҳамсоят шурӯъ мекунӣ, ай ҳамин хеши тавору шурӯъ мекунӣ, баъд яъне бародарое ки дар мамлакати худат ҳаста, миллати худат ҳаста, инро шурӯъ мекунӣ, баъд берон. агар мо сарҷамона шавем, мо дастгирӣ кунем, сатҳи ҳамин беморомон хеле кам мешавад. дастгирӣ кунем ҳамин бародармон табобат бигира, ӯ ба пои худаш раҳ гарда, болои ҳамсарашу 2 фарзандакаш рост иста кор кунаву зиндагишонро пеш барад. почаҳо ҳаракат дорад, фақат табобат, шароит нест. худои меҳрубон ҳар он нафаре ки ба мо хайр мекунад,
хайрҳое кардагиша худованд ба даргоҳи покаш қабул бигардонад. соҳибкорҳои муҳтарам, аз шумо хоҳиш мекунам ки маро дастгирӣ кунед. ман ҳама вақт дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам. худои меҳрубон дар ҷое ки бошед сарбаланд бошед. худои меҳрубон баракат дар касбу кори ҳаматон мекунад. Амин. Аллоҳу акбар. Rahmat. Salomat bo'ling. Bisyor minnatdor. نگاه کنید دوستان عزیز چقدر مشکل است در یک ان همین عروبچه نشستم. برادر میگه ما همین عروبه را هم کردیت گرفتگی هستیم. майда با مبلغ امیره کندستیم.